расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёнаи Eagle FC байни чемпиони доимии тоҷик Фаридун Одилов бо рекорди 14-2 ва чемпиони муваққатии қазоқ Даврен Ермеков бо рекорди 17-5 рӯзи 10 декабр дар турнири Eagle FC 52 дар шаҳри Алматои Қазоқистон. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, навори ваъдаdoдаи мо тайёр шуда истодааст ва иншааллоҳ имрӯз мебарояд. дар навори имрӯза боша барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамаамон медонем аллакай шаби шанбе турнири калони UFC 280 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷанговар, ду беҳтарин ҷанговари вазни сабук Чарлз ду Бронкс Оливейра ва Ислам Махачев вомехӯранд. имрӯз боша мо ба шумо суханҳои онҳоро пеш аз муҳориба омода кардем ва биён оғоз мекунем аз суханҳои Оливейра. чашмони маро ҷарроҳӣ кардам ва акнун ман 100% мебинам. ман Ислам Махачевро дар якум раунд ба нокаут равон мекунам ва баъд мо ин ғалабаи худро ҷашн мегирем. Махачев бо роҳи омода кардаи Ҳабиб аз дунболи ӯ рафта истодааст. бале, ӯ хеле муваффақ аст, аммо ӯ киро аз топ 5 задааст. ман роҳи худро худам омода кардам. чемпионҳои пешинаро шикаст додам. ҳамаи ҷанговарони топ 5-ро шикаст додам. онҳоро ё ба нокаут равон кардам, ё ин ки маҷбур кардам ки таслим шаванд. кай Ислам Махачев чунин корҳоро карда буд? барои ӯро шикаст додан ман бояд ки Чарлз Оливейра бошам. ман дар беҳтарин сурат баромад карда камарбанди худро бармегардонам, гуфтааст Оливейра. ва акнун дӯстон, биёин гӯш мекунем суханҳои Ислам Махачевро. дар давоми тамоми карьераи худ ман танҳо як проблема доштам. ҷанговарони топ аз муҳориба зидди ман мегирехтанд. аммо ба наздикӣ ин проблема ҳал мешавад, чунки ман чемпион мешавам. дар тамоми карьераи худ ман бо ин чиз рӯбарӯ мешудам. ман ба Чендлер, Парье, Геҷи ва дигар ҷанговарони топ визв медодам, аммо онҳо ба ман ҷавоб намедоданд. ҳама аз гӯштинги доғистонӣ хабар доранд. ман ҳамаи рақибони худро огоҳ мекунам, ки онҳоро ба замин меафтонам. дар замин онҳоро идора мекунам. қувваи онҳоро гирифта онҳоро фавран шикаст медиҳам. ман ғалабаҳои пайдарҳами Оливейраро манъ карда ин камарбандро соҳиб мешавам. ман ба одамон нишон медиҳам ки чӣ гуна ӯ таслим мешавад. онҳо чемпиони навро дар вазни сабук аз Доғистон мебинанд, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинед ҳар дуи ҷанговаро барои ин муҳориба сахт тайёранд ва ба худ сахт боварӣ доранд. барои ҳамин фикр мекунам ки ин муҳориба дар ҳақиқат муҳорибаи беҳтарин хоҳад шуд ва бесабаб ин муҳорибаро тамоми ҷаҳон интизор нест. мебинем ки самбо сурат ё ин ки ҷуҷитсу. шаби гузашта байни Али Абдулазиз, Гилберт Бионс ва Арман Царукян баҳс шуд. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки Гилберт Бионс гуфт ки Чарлз Оливейра Ислам Махачевро то сеюм раунд шикаст медиҳад. Али Абдулазиз боша ба Гилберт Бионс муроҷиат карда гуфт ки ту худат ба ин суханҳои гуфтаат боварӣ надорӣ. ва Гилберт ба Абдулазиз ҷавоб гардонд ва гуфт ки биё $50,000 мемонем. ман дар ғалабаи Чарлз Оливейра дар сеюм раунд, а ту бошӣ дар ғалабаи Ислам Махачев. аммо Али Абдулазиз розӣ нашуд ва ба Гилберт Бионс маслиҳат дод ки пулҳои худро эҳтиёт кун. баъд дар ин баҳс Арман Царукян ҳамроҳ шуд ва ба Бионс муроҷиат карда гуфт ки ман тайёрам ки $25,000 монам, ки Ислам ғолиб мешавад. ва дӯстон, то ҳол Гилберт Бионс ба Арман Царукян ҷавоб надодааст ва аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки Гилберт Бионс ба ғалабаи Чарлз Оливейра боварӣ дорад, Арман Царукян боша ба ғалабаи Ислам Махачев. аммо фарқият дар он аст ки Арман омодааст ки $25,000 дар ғалабаи Ислам Махачев монад. ана Гилберт Бионс ҳозирашда хаб кардааст. дӯстон, худи шумо оиди ин суханҳои гуфтаи Гилберт Бионс розӣ ҳастен? ба фикри шумо Оливейра то сеюм раунд Махачевро шикаст дода метонад, ё ин ки Махачев Оливейраро манъ карда чемпиони нави UFC дар вазни сабук мешавад? ҳатман фикротонро нависен, дар канали мо обуна шавен ва имрӯз навори ваъдаdoдаи моро оиди Самандар ва рақиби ӯ интизор шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.